салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, борҳо гуфтагим ки кор барои занҳо бояд чӣ гуна бошад. Кор барои занҳо бояд ки дар ошхона пӯшни дасту декта бикови авқота пази ва ҳамзамон агар телефон ва ватсап дошта бошӣ пул кор кунӣ. Дар ширкати Атомӣ хела осона пул кор кардан, айхона намебироем, телефон, ватсап дар кора, интернет. Дар ин ширкат чӣ хел мешавад кор кардан? Дар 6 моҳ як бор харид мекунем ва 200 тактон регистратсия мекунем. Ҳар нафаре ки харид кард ба шумо бонус мегзарад ва бонусҳо маъош мешаванд. Бартарии ҳамин ширкат чие ки шумо дар ин ширкат ҳар моҳ як гала бор намехаред, баъд ва як соли дигар реклама намекунед, хона ба хона, ҳамсоя ба ҳамсоя, хиш ба тавор фурӯхта намегардед. чизе ки хостед дар 6 моҳ як бор барои худтон мехаред ва бизнестона дар хона шишта дар назди наздиконатон пеш мебаред. Барои ҳамкорӣ ба рақамҳои